таблеткой меандозему. Мада функцией очистка барабана хастай. Хамда мемонум. Салом духтара, макаса хуш омадем ба канали мо. Ма ҳозир камтарак харид кардагӣ будам. Ҳамуна мехом нишонтим. Не хали порошокки Ариэл гирифтем 1 килога. Баъд финиш барои посудомойка таблетка гирифтем. 100 та дорад. Чука количество зиёд ки боша бо ҳамқа якумсум арзонтарак мешава. Хеле ҳама медона. Баъд вернел ополаскиватель барои либосҳо гирифтам. Адами фораки либос бӯи хушро куна. И ҳам мягкӣ мешава, барои утӣ кардан осон мешава. И салфеткаи сухой гирифтем 180 штука. Ним хеле харидо буд духтаро. Ман имрӯз мехоҳам ки стиральни ма тоза кунам. Бинен чихел стиральни латокшина чихе чипчиркай. И ма где-то 6 моҳ шидай тоза накардам. И машинкаи маденами моҳи июн 3 сол мешава. Ҳамон 3 сол шид ман ина истифода бурдесам. Дар хона намунами истифода мебурдам. Хоб аввал чикор мекунем? Аввал мо латока мегирем айҷа. Бояд духтаро ҳар 6 моҳ пас мо бояд ҳамхелин короя кунем. Ин айҷаош хай порошоку ополаскивателя мондай. Пуштшайн ҳама ҷоша бинен. Хоб инами ҷои ящикшан бинен чихел пури порошок шуда рафчина наха налёт ҳама чиай. Ман утёнка мегирам. И мерезаму шотка мекунам. Мемонам то ки утёнок действовать куна. И чиёнагар ҳамун чизош ҳамаш брава налёто. Хоб иҷада боша комет мерезам. Пемалюксом рангиам кометай. Пемалюкс мерезам. И губка кати сах мешакам. Дурнушта дасти ман намераса, барои ман шотка гирифтам. Шоткаи дароз бо тавассути шотка бо ам хел мешакам сах. Хела тоза шид уҷада намон налётош истодагиай хай губка кати сах мешакам. Бо кани вай мерезам. Утёнок мерезам. Утёнокам фоида накард духтаро. Акни хеле барои ванна ман хеле чӣ дорам гелай. Иам як бор шакида мебинам кани кати мерава. Ҳамун поёнакаш мондай камтар налёт. Хоб акуем мешакем латоки мо тоза шид духтаро. Ина ҳама ҷоша хушрак мешакем. Духтаро ойнада аҳамият натиен. Иҷа вақти шакидан да ҳамаи чӣ мепара ман ҳоли ба вай мешакам. Ин иҷа камтар мондай бо духтаро нарафтак. ҳамун ҷое ки айна истодагӣ буд ҳамун ҷоҳода мондай бо ҳамин гела мешакам мерезам. Крема. Хоб иҷа тоза мекунем мебинем духтаро. Камтарак мондай нарафт. Ина бо баъди чи ҳамаи гелу чизо бо тоза када мегирам. Ҳамаша мешувам то ки ягон чи намона. Аку ма иҷа ватнаи дискда уксус мерезам. Уксуси 70%. Ҳамун ҷоҳое ки нарафтан ҳамҷода мемонам. Мумкин ки налёта бигира. Дурни барабанам духтаро ҳамин кремкати мешувам. И барои ҳамин чи айванаво барои нержаваи стайл ҳамин чи нержавикай хушру тоза мекуна. Дарни барабана хушру шакида баъд бо латтаи тар ҳама и кремоя тоза карда мегирем духтаро.
все равно чихелай ҳамон баъди либос шуштан мемона якум чи бу мегира. Барои ҳамон бояд мо дурнои ҳамин барабану стиральная машина яхча бояд ки ҳар 4 моҳ 6 моҳ пас шоем. Ай ҳамон зависит ай ҳамои ки шумо чанд қад тез либос мешавен. Агар ҳарчи бисёртар либос шуштен, мисол ҳар рӯз ман ҳар рӯз либос мешавам. Агар шумо ҳамин хел бошен 6 моҳа нигоҳ накарда метонен ки тез ҳам хали процедураҳоя бикунен, тез тоза кунен. Чия стиральная машинкая духтаро стиральная машинаи ман дополнительная дверца дора. Барои ҳамо бойни иҷаям гирди ҳамо резиношам набинен чирк ҷамъ шидагияям хали налёт иҷаям ма хушта мегирам. ку ватный дискои уксус дора бойни ҷое ки налёт дора ҳамуда мемонам. ҷои труднодоступный таки телефона намераса. Май ҷоя кати ватная палочка тоза кардам. ҷодам халин чиркаку ҷамъ шидагиян ҳамуда ҳамаша хушрӯ кардам хел тоза кардам. Ина даруну берунаш ҳама ҷош тоза шид духтаро. Аку мо фильтра тоза мекунем. Фильтр ине поёндай. Барои и ман такда бояд ки чӣ монум ягон латок монум ки баъди ҳуй кардани фильтр об мереза уҷа негилем чай мегирем. Латоки мо нағинҷид хай тагишда лата мемонем. Лата монен духтаро ки вақте ки ҳуй карден ҷай фильтра об бисёри бад мереза. Ман инҷа духтаро света киштам барои ки бояд барои тоза кардани фильтр стиральная машина бояд ки ай розетка бикуши иҷада ман наметонам вай пушдай барои ҳамун света киштам. Шлангша кушода аввал обша мерезем баъд ина и фильтра ҳуй мекунем. бинен инҷа чӣ хел об рехт духтаро нигоҳ кунен чӣ қадар чиркин шидай фильтр. Анамия бояд мо тез тоза кунем. Баъди ҳар як шуштагимон ҳамун патои либос патои чангу чизо дар ҳамин поён ҷамъ мешаванд. Барои ҳамин мо бояд ки фильтра тоза кунем. Нигоҳ кунен инҷа об рехтесай обш бояд полностью биреза тоза шава. Бо дуруни ҳамун фильтра мешакам латакати хушрӯй карда латакати мешакам дуруни фильтра ҳама ҷоша. ина фильтр тоза шид духтаро шуштумша топ-тоза карда чиркуша гирифтам ҳамун патакою чизоя бо хушрӯй маҳкам мекунем. сахт така карда маҳкам мекунем ки ҳуй нашава. баъд маҳкам мекунем кришкаи чия кришкаи фильтра баъд маҳкам мекунему тамом. як шакида мегирам бо уже ма света гирён кардам. ина духтаро латокам тоза шид аку қоқ шид мегирем обратно ҷошта мемонем. тамом стирани топ тоза шид. ина духтаро ҳама ҷош топ тоза шид. фақат ҳамин резини гирди барабан мондагие ки ҳозир иҷоям тоза мекунем. инҷо тоза шидан бинен ҳама ҷош топ тоза шид. ҳозир мо барабана хича кати ҳамон чизош як тоза карда мегирем. камтар мондагие хали налёт диден. ҳозир ман ё чӣ меравонам таблетка барои посудомойкая мегирем. камтар ҳамҷода месканем.
и таблеткая меандозему. Мада функцией очистка барабана хастай. Хамда мемонум. 70 градус. Дидена? 70 градус. Мемонем то тозаш данша. Гирамитли. Докторина байн 2 саат гузашт, барабани мо тоза шед, ина сигнал додисе ки ан вақташ тамом шид, ҳозир мекушоем, мебинем. мо ак метонем ки либоса бушвем барои ки барабан тоза шид, ҳамон средствое ки рехтагӣ будем, ҳамаш буромадан, тоза шидан, рехтан, иҷоя як коқ мекунем, аллатаи таркати. Раҳмат духтаро ки видеоя то охирша тамошо карден. Духтаро бо канали мо бимонен, комментария, лайк мондан фаромӯш накунен. Оянда ман видеоҳои боз аз инда интереснитар съёмка карданим. Духтаро чихел тоза кардани дигар прибору, дигар бытовая техника, иншоалло ки бо ман да видеоҳои оянда съёмка мекунам. То видеоҳои оянда, худо ҳуфиз.